ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 30 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон барашон пешниҳод мешавад. бошед азиз, баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе дорен, дар WhatsApp рӯйкунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем дар якчанд сайтҳо, дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somon TJ ва дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда хоб обши 11 дона хона ва квартира ҳастад ки аз ҳар як гӯшаву канори телевизион пешниҳодтон мекунем. Дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, хонаҳотонро видеонавор карда рой кунед, адресҳоро пурра нависонда рой кунед. худо хоҳад дар якчанд сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳаракат карда видеои хушрӯ, адресҳои пурра, баъдан маълумотҳои пурра, адресҳои пурра нависонда рой кунед. хулоса чизе ки дар кортонед дар комментария нависед, худо хоҳад навор карда рекламатон мекунед. бо Савдо TG видео рилз ва эълонҳои худро ройгон гузоред. Савдо дар savdo.tg осонтар аст. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пур ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафта ино бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пур бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ҳамин дом қарор дорад. мо дар калсавои Мардон дӯстон қарор дорем. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, калсавои Мардон, дар шашуму Шиёна қарор дорад. сехонага бо масоҳати 106 метри квадратӣ. хоб дуто лифт, шашум этаж, дуто лифт дорад. сехонага 106 квадрат, $123,000 нархаш. рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона рӯи экрани шумо, занг бизанед аз думи канали мо Сауду TJ. се дар хона, падабои тайёрай, мактаб, садик, масҷид, бозор, поликлиника, аптекаҳо, мағозаҳо, тамоми намуди транспортҳо дар таги дом қарор дорад. бачаҳо, ҳама тарафа шароитҳои беҳтарин, шароитҳои замонавӣ қатъи кадагианша. ина занг бизанем, бо дал шахшахка бигиренш. масъалаи ҳуҷҷат, техпаспорт, ҳамаш қонуну қоидааш қатъӣ. ремонт, пад абои кардагӣ тайёр, баняш, кафел чинагӣ, кухниш тайёр. хулоса ки ҳами 85% тайёр кардан барои зиндагӣ кардан. кадометон ки мехарен, фақат аз думи канали Сауду TJ ба дили пур муроҷиат карда метонем. бачаки азиз, ҳамин хонаро дӯстон навори отделниш лозимтон боша, ман силкаша дар таги комментария мегзорам. гузарем бо ҳамун отделни видеоро тамошо кунем. бачаки азиз, нархш $123,000. иншоалло ки муомилаи соз карда мешавад. фақат аз думи канали мо ба дили пур муроҷиат карда метонед. ина аз боло прямо берун, бениҳоят ҷои зур, ҷош обод, занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, доми 10 этажа, хона дар 3 этаж қарор дорад. рӯ ба рӯи бозори Сафина, ноҳияи Рӯдакӣ. дуҳуҷрага масоҳати 43 квадратни метр, 295,000 сомон нархаш. муомила дорад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои мегафони соҳибхона рӯи экрани шумо. 93 коробка, иҷозати ремонт ҳаст. дар наздикӣ ҳама чӣ ҳаст дӯстон азиз, аз ҷумла мактаб, садик, бозор, балниса, любой транспорт,
ҳуҷҷат шартнома фақат наличи сум дар кор дар як рӯз мега оформид карда метавонад. Наздики коллеҷи тибби минтақааш дар ин минтақа мега свето оби доимӣ дора. Хона дар ҳолати коробка савдо мешавад. 295,043 квадрат, ду хонага. Занг бизанем бигӯем ки мо аз канали Савдо ТЖ тамошо кардем. лайкотона гузорен, дар канали Савдо ТЖ подписатсия кунен. хона, замин, мошин чизе дорен дар ватсапи ма дар аввали видео, дар охири видео мондагием рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Фақат адресҳои пурра, видеонавори тоза, суратҳои качественӣ аз шумо равон кардан аз Савдо ТЖ рекламаи фасон карда пешниҳоди харидорӣ кардан дӯстон. ҳамин наворе ки гузоштем тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, лайкотон лайкҳо мондагия. ҳамин лайкҳоро гузорен, дад подписатсия кунен. хулосаи гап, чӣ меҳнатое ки Савдо ТЖ мекунад баҳри шумо дӯстони азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шашум этаж анами доми мо полни буд шудаги нестае 88 квадрат, сеҳуҷрага, 8 микрорайони шаҳри Ҳисор дар шашум этаж қарор дорад. 309,000 сомон 88 квадрата савдо мекунанд. ҳолати коробка не ки фақат срочная бадай 87,6 квадратный метр. дом тамомшудаги нестай, далчи сохтмон давом дора. хуб дома далш мебардоранд дар шашум этажа, баъдан аму комнаташа кадомитон ки мегирен перегородка лозимтон як хитон мекунен, уша далши чах бикунен. рақамои ватсап ахираш 7703 аз думи канали мо занг бизанем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. шахсиятое ки 150,000 сомон дорену хонаи арзон кофтесен, аз қабулш кунен. гирдаш маҳкам, ҳавлии калон, масоҳати 6 сотиқ замин, 2 ҳуҷра. хона ҳамин ҳолат ноҳияи Данғарада қарор дорад. духонага времянка, барак аднаскади мегӯям, бо анбор хона, кухни, аловхона, баняи дарунӣ хонада қарор дорад. ҳуҷҷат хона берунда ҳастае. замина 6 сотиқа ташкил метиҳад. 4 тараф маҳкам кардагӣ. ҳамин хона ин ҳамин ҳолат зиндагӣ карда мешавад бачако. 150,000 сомон муомилаи соз дорад. нагуфтан кадом тарафи Данғара, ҳамиқаки дӯстон Данғара. занг бизанед, рақамои ахираш 1421 да маълумоти пурраша дастрас бикунед дӯстон азиз. аз ҳамаи ҷо навор мекунем дӯстон, аз Ҳисору, Кӯлобу, Ёвону, Ваҳдату, любои тарафҳои Тоҷикистон хонаҳоро равон мекунанд, хонаҳоро тамошо мекунанд, хонаҳоро реклама мекунем бачако. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ ки дар Ҳисор қарор дорад. анаи видео аз Ҳисор. 3 сотиқ, 2 ҳуҷра, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, Уртабуз, маҳаллаи Ганҷрез, Уртабузда қарор дорад. 200,000 нарх дорад дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. хуб 3.5 сотиқ замин дора, 2 дархона дора, калидор дора, баня дора, обсвет дора, мактаб, аптека дора. хуб наздикӣ ба ноҳияи Сино дӯстон, бо муомилаи созам дора дӯстон азиз. 200,000 савдо дар пеши хона дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабузи Ганҷрез қарор дора. занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ ки дар наздикии Душанбеу Ваҳдат қарор дорад. хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати 6 сотиқ, дорои 3 ҳуҷра, деҳаи Мавлавӣ, шаҳри Душанбе Ваҳдат, хулоса ҳамин байнда қарор дорад. 290,000 сум мега нархша. наздик ба ноҳияи Рӯдакӣ, наздик ба Ваҳдат, наздик ба шаҳри Душанбе. мазори Мавлавӣ да қарор доштааст. ҳавли обши 6 сотиқ, замин 3 дархона, кухни дарунда. ҳамин дӯстон адресҳоро пурра нависонен, роӣ кунен. ҳамин баъзеҳо менависа ки хона Душанбедай, мо мега дар Ваҳдат наздикай. хулоса ҳамин адресҳои пурра нависен ки
мардумда фаҳмо боша. Ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона ҳастай. Дурастун азиз, обсвет ҳастай. хоб далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp ахириш 2910. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоати 6 сотиха дорои 5 ҳуҷрагаҳ шаҳри Душанбе, территорияи Мушинбозорда қарор дорад. 350,000 дар ҳамин ҳолат. Ин ҳамин ҳолат 6 сотиқ гирдаш маҳкам, дарвозаи фасон, ҳавли шебен, обши 5 дар хона дар масоати 6 сотиқ замин. шаҳри Душанбе, ҳаёти нав, территорияи ҳаёти нав, тарафи Мушинбозор. кухни баня 6 сотиқ замин, 5 ҳуҷрагаҳ, хона ҳамин ҳолат. Далши маълумот занг зад пурсоншин бачако. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 165,000 сомон 1 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе. 2 ҳуҷрагаҳ, ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбе, 165. хоб замин мега назди ҳавлигӣ иборат аз 1 сотиқ замин. об свети доимӣ дар снос мега нестай, яъне ки дар нақша ғалтидагӣ нестай. нархи ахир дига арзон намешава. бача азиз, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута 1. ба бозор меган наздик аз роҳи калон 100 метр дарунтарака 165,000 сомон. далши маълумот зангза пурсоншин. ва дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоати 4 сотиқ дорои 4 ҳуҷра, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Восеъ. 320,000 нархаш. савдои соз дорад азиз. боз маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp-шам мегзорам, занг зад бигирин. 4 дар хона, кухни, ванна, дарунашда мега 4 сотиқ замин, 4 ҳуҷра, ҳуҷҷатгузорӣ кадагӣ, обсвет пастаяни ҳаста мегастон азиз. ам масоатшам калон, гирдаш пашти маҳкам. қисми дохили хонаҳора кадометоне ки мисол равон мекунен, видео кунен ёки суратҳои қисми дохилшам бигирен. ҳаст нафаре ки қисми беруншам мегирад, дохилш нестай. ҳаст нафаре ки фақат қисми дохил мегирад, берун нест. ҳаракат кунен, ҳама тарафа фасон, хушрӯ, видеонавор карой кунен. аз Саудотеҷи реклама кардан бачако. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 ҳуҷрага квартира дар 8-ум этаж, масоати 46 метри квадратӣ. Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Рӯдакӣ мега. хоб 214,000 як хонагаи фурӯшӣ, духонага кадаш мешава. Масоатиш калона 46 квадрат. дар 8-ум ошиёна қарор дорад азиз. дом қариб Бучдагай, ноҳияи Рӯдакӣ. пашти 45,6 квадрат, ҳами 46 квадратни метр бо тариқи кредит, яъне ки насия ҳам дода метавонем. дар назди бино мактаб садиқ қарор дорад. 214,046 квадрат. боз метонен кредитам бигирен. оиди масъала ҳам ҳамроҳи соҳибини ахири WhatsApp-шон 666 аз думи Саудотеҷи занг занен. хулоса дӯстон, ина маромад тариқи кредит, тариқи сума метонен бигирен. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ масоати 6 сотиқ замин, дорои 4 ҳуҷра, ноҳияи Ёвон, дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. дар Бустон будааст, деҳаи Бустон, ноҳияи Ёвон, назди купруки Ларзонак мега қарор дорад. сон азиз, ҳамаи ҳуҷҷатҳош тайёр ҳастай. сотиқи 6 та, ҳуҷраш 4 ҳуҷра.
خب 410,000 боз муомила дорам. Ноҳия Ёвон, деҳаи Бустон, далши маълумотсон хитон зангза бигирен. 410,000 чорҳуҷрага 6 сотиқ замин дар ҳамин ҳолат қарор дорад. خب دوستان یوزا نواری ما جنباسی چیزی که یافتیم، چیزی که روی کردیم، چیزی که خواهش کردیم، همش حرکت کردن نوار کرده پیشنهادتون کردیم. انا با دلشی برای قبول رکلام در واتساپ مراجعه بکنین. از ما نوار کردن، از شما روان کردن، چخیل که با اکای شهرام ژورنالیست ما را رکلام کردن خطون با میدونیم بچه عزیز. با سавдо تیجی ویدیو ریلز و اعلان های خود را رایگان گذارید. سавдо در savdo.tg آسان تر است.